Албатта, рӯзҳои аввал ҷиддияти ин кор на аз тарафи кормандони тиб ва на аз тарафи аҳолӣ қабул карда мешуд ва имрӯз он корҳое ки фаҳмондадиҳӣ чи аз тарафи кормандони тиб бурда шуд, чи аз тарафи воситаҳои ахбори омма бурда шуд, ҷиддияти ин кор фаҳмида шуд ва имрӯз сатҳи фарогирии аҳолӣ бо ваксинатсия хеле боло рафтааст. Масалан, агар мо дар қиёс гирем, 2-3 моҳ пеш сатҳи фарогирӣ 25% буд, имрӯз мо сатҳи фарогириро аз 50 зиёд кардаем ва боз чораҳои дигаре ҳам андешида истодаем, ки аз он ҷумла ситоди бегоҳини рӯзие, ки дар марказ мешавад бо иштироки мақомоти ҳукумати шаҳри Ҳисор ва дигар намояндагон. Мақсад он аст, ки мо боз самтҳои дигари ин масъалаи муҳим, яъне ваксинатсияро бинем, то ин ки мо фарогирии мардумро ба ваксинатсия пурзуртар намоем. Чаро ки мо ният дорем ба рӯзҳои наздик иммунитети коллективиро дар шаҳри Ҳисор бисозем ва ин сабаби он мешавад, ки мардум камтар касал мешаванд ва касоне ҳам бемор шаванд, бисёр сабук мегузаронанд. Албатта, бурдани кор, аз он ҷумла масъалаи приоритетие, ки ҳоло ҳаст, ваксинатсияи зидди бемории COVID-19, ин чизи осон нест, чунки дар замони иттилоотӣ, дар вақте ки иттилоот нақши муҳим мебозад, албатта гуногун ақида, гуногун андешаҳо ва маълумотҳое ҳаст, ки метавонанд як шаке нисбати ваксинатсия гузаронӣ кунанд, яъне ки дар қалби онҳо биёрад. Вале мо медонем, ки агар ки сарчашмаи иттилоот агар гӯем ки боваринок бошад, эътимоднок бошад ва сарчашма илмӣ бошад, он вақт онро ба мардум пешниҳод бояд кард. Чаро ки мо наметавонем ба таҷриба ё баъзе иттилоотҳои носанҷида такя кунем, чунки иттилооти асосие, ки мо мегирем имрӯз, ин иттилоот иттилооти илмӣ аст, ки дар натиҷаи тадқиқоту санҷишҳо гузаронида мешавад ва он пешниҳод мешавад аз тарафи Созмони байналмилалии тандурустӣ ва аз он ҷумла ба Вазорати тандурустии мо ва аз он паҳн мешавад, аз он ҷумла ба, масалан, КАТСи шаҳри Ҳисор ва мо онро ба мардум баррасӣ мекунем. Аввалин он ки қарори ҳукумат аст дар бораи он ки зина ба зина мардуми мо ба иммунизатсия фаро гирифта шаванд. Он мушкили дигаре, ки рӯбарӯ мешавад дар ин масъала, ин масъалаи гуфтугӯи байни корманди мо, касе ки ваксина мегузаронад, ва касе ки ваксина мешавад. Яъне ки ҳафт саволе ҳаст, ки мо онро тартиб додаем ва ин ҳафт саволе, ки дар байни мардум, яъне ки ҷавоб мехоҳанд, мо ба ҳамин саволҳои онҳо ҷавоб ёфтаем, ки дар асоси, масалан, таҷрибаҳои илмӣ, дар асоси санҷишҳое, ки аз тарафи чи Вазорати тандурустии мо ва болотар чи аз Созмони тандурустии ҷаҳонӣ, яъне ки коркард шуданд ва дар ҳамин асос мо ба онҳо ба шакли, гӯем, фаҳмо пешниҳод мекунем, ки бисёр натиҷаҳои хуб дода истоданд. Ва барои пурзур кардани боз кори худ мо ҳар бегоҳ кормандони муассисаҳое, ки марказҳои саломатии деҳот ҳастанд, онҳоро даъват мекунем ва бевосита мо бо онҳо гуфтугӯ мекунем. Масъалау мушкилотҳое, ки онҳо доранд, мо роҳҳои ҳаллашонро пешниҳод мекунем, ба онҳо кӯмак ки баррасӣ мекунем ва аз марказ метавонем мо бригадаҳои махсуси ваксинакунанда равона созем ва онҳоро ҳам санҷиш гузаронем, ҳам дар баъзе корҳошон мушкилиҳошонро ҳал кунем, то роҳи ҳалли худро ёбанд. Чунин аст, ки шаҳри Ҳисор дар назди шаҳри Душанбе ҳаст ва аксари мардум дар шаҳри Душанбе кору фаъолият мекунанд, донишҷӯҳо ҳастанд. Ин хеле миқдори зиёд аст, ки аксари онҳо дар ҳамон ҷойҳои корашон, дар ҳамон ҷое ки омӯзиш мекунанд, онҳо ваксина гирифтанд ва миқдори онҳоро мо медонем. Вақте ки ин миқдорро мо зам мекунем ба он миқдоре, ки мо дар инҷа ба ваксинатсия фаро гирифтаем, фоизнокии мо баланд мешавад ва мо медонем боз Дар шаҳри Ҳисор аксари мардуме ҳастанд, ки дар хориҷи кишвар қарор доранд. Инҳо метавонанд муҳоҷирон бошанд, тоҷирон бошанд, инҳо касоне метавонанд бошанд, ки сайёҳ ҳастанд, касоне ҳастанд, ки ду шаҳрвандӣ доранд ва ҳамаи инҳо ҳам вақте ки масалан ё ки давлатҳои хориҷа мераванд, хондан мераванд, кор мераванд, фаъолият мераванд, табобат мераванд, баъзан чунин ҳолатҳо ҳам дида мешавад, хабаргирӣ мераванд наздикони худро ё ки умуман сайёҳат мераванд. Инҳо вақте ки сарҳадро мегузаранд, албатта аз онҳо талаб карда мешавад сертификат. Инҳо ҳам ворид мешаванд дар касоне ки масалан ба ваксинатсия фаро гирифта шуданд. Барои ҳамин мо рӯзҳои наздик, вақте ки ин ҳисобу китобро ки ҷобаҷо кардем, рӯзҳои наздик мо пешниҳод мекунем ба ситоди Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки мо як фоиз муайян кардем, ки нишондоди барқарор, яъне ки ташаккул ёфтани иммунитети коллективии шаҳри Ҳисор аст. Он чизе ки дар ҳоло дар фаъолияти Вазорати тандурустӣ мо меравад, ин гӯем ки дар дигар давлатҳо шояд аналог надошта бошад. Умуман ман дар назар дорам дар самти Вазорати тандурустӣ, чунки мо бо воситаи шабакаҳои иҷтимоӣ, аз он ҷумла бо воситаи Zoom, бевосита ба муҳтарам вазир Ҷамолиддин Абдуллозода ҳар бегоҳ ва ҳар саҳар робита дорем ва ҳар супоришҳое мешавад мо ҳисобот метиҳем ва ҳар камбудиҳое мешавад ба мо гуфта мешавад ва роҳҳои ҳалли онҳо дода мешавад, ки ин яке аз корҳои хуби стратегии системаи тиб ҳаст, ки барои ҳамин хушбахтона имсол дар мо хуруҷи агар бемории коронавирус нав омикрон ҳам омада бошад, вале он нисбатан суст рафта истодааст ва касоне ки ҳам бемор шаванд, ки аксари онҳо ваксина гирифтанд, онҳо сабук мегузаронанд ва фавт қариб ки дида намешаванд. Аз ҳамин ҳисоб ин кори ана ҳамин духтурон, табибон, кормандони тиб, касоне ки нисбати ин масъул ҳастанд, имрӯз натиҷа дод ва тавонистем, ки мо аз яке аз боз мушкилотҳое ки имсол ба саломатии мардум таҳдид мекард, он бартараф шавад, ҳал карда шавад ва умедворам, ки мо ана ҳамин системаро ҳам дар шабакаи муассисаҳои катси шаҳри Ҳисор, яъне бо воситаи Zoom, бо воситаи WhatsApp ё дигар чизҳое ки дар масалан интернет ҳастанд, онҳоро истифода барем ва бевосита мо аз кору фаъолияти кормандони худ, муассисаҳои тибби худ дарак дошта бошем ва ҳолати кори онҳоро бибинем, мониторинг гузаронем, ки онҳо яъне дар асл ҳамин корро дуруст карда истодаанд ё на. Ва фикр мекунем, ин боз системаи хизматрасонии тиббиро хубтару нақстар мекунанд. Маълум буд, ки солҳои гузашта як мавқеи нохуби баҳодиҳии кормандони тиб дар ҷомеаи мо вуҷуд дошт, чаро ки ин ё камбудиҳои кадрӣ буд, ё ин ки камбудиҳои омӯзишӣ буд, ё техникӣ буд. Имрӯз мо дида истодаем, ки ҳам аз лиҳози техникӣ, чи ки асбобҳо ва технологияи ҳозираи тиббӣ ворид шудааст, ҳам беморхонаҳои зиёди ки муосир дар ҷумҳурии мо имрӯз фаъолият мекунанд, мутахассисони хубро на танҳо дар сатҳи ҷумҳурӣ, балки дар сатҳи ҷаҳонӣ тайёр мекунанд. Онҳо кору фаъолият карда истодаанд ва ҳамин хизмате ки масалан имрӯзҳо гузошта шудааст дар ҷомеаи мо, ин ҳам ҳамун мақому манзалати табибро дар чашми мардум баланд бардошт, ҳам хизмати онҳоро диданд, ки чӣ хел шабу рӯз бо бригадаҳои худ хона ба хона мегарданд, аз аҳволи мардум пурсон мешаванд, аёдат мекунанд беморонро, сари вақт пешгирӣ мекунанд, сари вақт онҳоро бистарӣ мекунанд агар лозим бошад. Умуман ин як кори хубе, ки имрӯз дар самти тиб ҷобаҷо гузошта шудааст, ин нишондоди пешрафт дар ҷомеаи мост, аз он ҷумла дар самти тиб ҳам. Мо медонем, ки иттилооте, ки масалан дар фазои Ҷумҳурии Тоҷикистони мо бошад, аз он ҷумла иттилооти тиббӣ, бояд сарчашмааш эътимоднок бошад ва сарчашмаи ӯ ана аз ҳамон ҷоҳое ҳаст, ки дар он бевосита сарукор мекунанд, мутахассис ҳастанд, ҳисобу китоб мекунанд. Тасаввур кунед, ки як табиби оилавӣ, ки дар як кӯча кор мекунад ва қариб 3000 одамро назорат мебарад, дар бораи он одамони ҳамон минтақаи худ ҳама чиза қариб ки медонад: ҳолати саломатишона, бемориҳои музминшона, кадом ирсиятҳо доранд, кадом доруҳоро истифода бурданд, дар куҷо табобат карданд. Ҳама ине ки медонад. Бояд мардуми азизи мо бидонанд, ки ана ҳамон табиби оилавӣ адвокати онҳо дар самти тиббӣ ҳаст. Ҳар куҷое ки ҳамон одаме мерад, ки дар назорати табиби оилавӣ ҳаст, бояд бидонад, ки пеши духтури дигар бе табиби оилавии худ бояд наравад, ё ки роҳхат бидиҳад, ё ки табиби оилавӣ назорат кунад, ки кадом намуди доруҳоро карда истоданд ва дар кадом сатҳ ҳолати беморӣ қарор дорад, оё ӯ метавонад амбулаторӣ табобат кунад ё ки госпиталӣ табобат кунад, ё ин ки масалан дар хона табобат кунад. Аз ҳамин лиҳоз бояд имрӯз ана ҳамон мақоми табиби оилавиро бояд бидонанд, ки ӯ барандаи ахбороти иттилоот дар бораи минтақаи худ, аз он ҷумла касоне ки масъул аст, ҳаст ва метавонад иттилооти хубе ба дигар табибоне, ки дар масалан сатҳи ҷумҳурӣ кор мекунанд, бидиҳад ва табобат боз хубтару муваффақтар шавад. Баъзе чизҳое аст, ки бояд онҳоро риоя кард. Яъне ин албатта пӯшидани ниқоб аст, риояи масофаи иҷтимоӣ, дастони худро бо воситаи маводҳои антисептикӣ тоза намудан, шустушӯи ҳаррӯзае, ки масалан бештар инсонро чӣ тоза кардани даҳону бинию, чӣ тоза нигоҳ доштани умуман ҷисм сабаби он мешавад, ки чунин одамон худро хубтару нақстар аз беморӣ эмин медоранд. Ва на танҳо ин беморӣ, балки бемориҳои зиёди сироятӣ ҳастанд, ки чӣ ба воситаи роҳҳои нафас, чӣ ба воситаи дастон, чӣ ба воситаи даҳон ворид мешаванд ба организми инсон ва мумкин аст, ки онҳо ба ин ё он бемориҳои гуногуни сироятӣ биёранд.